салом алейкум бародаро, ман Тимур Хусайнов и канали Тождорон. Хеле ки абишат кардаги будем. Ина имрӯзи вақт соат расид, гуфтем якта видеообзор Kia Cerato кунем, мошине ки ман ҳай мекунам, такси мезанам ва дигару дигар. Kia Cerato 2018. бародаро хеле ки дидесен Kia Cerato 2018. Ман рости гап якм видеообзор дар бораи мошин мешавад дар канали ма. Барои ами гуфти русо строго не судите. Комментария нашава ки отстой туда-сюда. Барои ами шумо бояд обязательно поддержка кунед. Рафтем. Бародаро Kia Cerato 2018, пробегаш 4000 ози примерно. Так, нархшам где-то в районе 1 200 000, 1 300 000 рублей. Она так, и поем полосара таксисо мефаман, ма хай мондагием, боят по идею полосай завдан барой такси дошта бошумам, ва ёшам снимат кадагим, шашкашам нестай бародаро. И нижний част мондам ки дар ҳолати ки мисол мади қапид, ман метонам шашкои магнитни рамонум, у шашка рамонуму мисол штраф накунан. Агар ин набоша, бисёриё меган ки лицензияро аннулировать мекунад. Дальше. Она насчет кузов бародаро и последний кузов аю комплектацияш средняя. Хастай комплектация ки она фаро хели ранги ауди гирон мешава айди тараф. Ай комплектация мо ози ай комплектация мо бародаро чикари ки дидесен фар ай тараф гирон мешава. Лекин беуам мақсад не только барои комплектация, мошин ганда комфортнее, ростига мада маъқул шид. Молодежнее бгем. Тождорон, обязательно подписаться кунед. Нашот салон бародаро, салон уқа майда ҳам нестай, назар ба дига мошино, хела условияҳои хуб дорад дар ин мошин. Биёен ина сраза якум ай ина бародаро чӣ хеле ки дидестен дар ин комплектация ози ма гуфтам мемонам шумода сразу сидени водитель кати пассажир подогрев дорад дар инҷа гирон шумо мекунӣ бо управлят мекунӣ мисол ана так инҷа барои очкиаи мо документ мондем. Режим спорт дора бародаро чӣ хеле ки дидестен шумо метавонед айҷош ранги мошине ки механикада якм скорост дамеҷи ки ӯ буксават карда мерай дар ин ҳолат ҳам ёрдам метиҳад ва дар ҳолате ки мақсад айрӯи 60-80 мерай дар рӯ ҷамъ метавонӣ управлят кунӣ. Панҷум шашум скоростда мезанӣ. А так автомата коробкаш худаш хела хуба, хела ёрдам метиҳад бародаро. Ина бародаро чӣ хеле ки дидестен мошин бениҳоят комфортная, чисто молодежная. Мақсад назар ба дига мошиное ки ба ҳамин цена сравнивать кунӣ, Шкода Октавия ҳам ҳастай. Назар ба во ин мошин хела хубтар. Панели ки ози шумо дидестен ин ҳамин полностью ай BMW копировать кардагиай. Озир агар ман мақсад ҳамин эмблемаи Kia-ро маҳкам кунам, ман удав карда будам дар прямой эфир дромадам ба чако кати интересоваться кардам ки ҳамин чӣ модел мошина. Ҳамин 20 кас ҷавоб дода бошад, 10таш BMW гуфтагиай, 10таш Mercedes. Холса гап то, что мошин ганда подстроить кардагиай, чисто молодежный спортивный мошин да ганда маълумай. Ана нигоҳ кунед бародаро. И ай Mercedes копировать кардагиай, ина и печкаш, ай пара ҳамин хелай. Ана режим спорт бисёриятон медонанд ки ина хеле гирон мешава, ина инҷа мода кнопка уже эмблемаи охили спорт сразу чизиш меброя. Гирон мешава. Ина гирон шид, мурд гирон шид бародаро. Диден инҷа ози мода панҷум скоростта. Мо метавонем айҷомон як дамонем ё дуда ё седа, мақсад се ина айҷош намешиде, се дар ҳолати движения меша, дар ҳолати ки рафтестем. Ина мо аяк мекунем, вақти аяк карди уже мехеза. Мақсад айкини уже хеле хубтар меша, давлениаш баланд меша ва конечно дар ин ҳолат
расходи бензин зиёдтар мешавад вақте ки бисёр газ метен шумо. Ана так бо чӣ бугум бародаро, рости гап бояд бурдига такрор мекунам. И якум видеообзори ман мешавад дар бораи мошин барои ҳамин строго анисудити гуфти урусо. Ман ҳаракат мекунам максимально чизе ки худам медонам шумо да бирасонам. Ана як чиз дига мегум барои чӣ ки бисёриҳо дам хела интересен барои такси. Барои такси бародаро инаи мошин 2018 солаш Яндекс намегира. Намедонам ай чӣ сабаб Яндекс намегира, лекин Везёт, Ситимобил, Геттакси, Максим, Паксим, любой таш дигараш мегира ба ғарза Яндекс. Лекин дар Яндекс эконом заказ дымбадым меояд ай мошин. Мақсад ки стоите барои эконом ам боша, стоите заказои мисол чем ба дига одамо тута хубтар метиян ай мошин система распознавад мекуна, мақсад заказам метия. Ина бародаро чӣ кале ки дидестен акози ростига виҷа пробкаю ҳаҷое нестай ки мо скорости 200-240 нишон медем ба фикри май и она того не стоит, гуфти урусо. Безопасность всегда превыше всего. Ама вақт эҳтиёт кунем бародаро, ҳар як поворот да ози авария. Мо амрӯзи дароз за рулём дар ҳамин Москва. Бо бисёр моментҳое мешавад ки бачакҳои хумон, ҳамшаҳриёмон, тоҷико бисёр вақт дар авария меғалтанд. Барои ҳамин ман фикр кардам якум хостам ки як скорости баланд ҳай кунам, нишон бидам мақсад дар камера. Не стоит ай в общем. Ай сабаби ки ози ма 240 ҳай мекунам, туғри ай ман мерам ай рӯи 240 ва меша моменти ки я бародар дига мехоҳам михелай куна, лекин вай авария мекуна. И як призив дигаро данда меша барои ҳамин, то есть як визов. Барои ҳамин мо скорости баланд ҳай намекунем, хай камтар агар хел сахтар ҳай кунем дар району ай 100 боло не. Барои ҳамин сразу гуфтам мемонам, нашод комфортност бидани мошин бародаро лучше, чем Шкода Октавия. Шкода Октавия хубаю, по виду симпатияш дигай. И мошин чӣ кале ки дидестен комплектацияш вообще висши уровняй, рафтанаш ина ози ман мисол газа меҷикам уха намеҷунба. Ман ози скороста спорт намемонам, якта поён мекунам, уже ай 5 ай 4 сар мекунам, ҷошта чӣ кале меҷикам мисол худаш уже берраваст. Тормозшам хела хубе бародаро, ина омада мақсад плавна тормоза меҷикам, меои ай пишти кунуш мести. Мошин бениҳоят мошини хубай, ганда маъқулай, лично мада ма худам хелаш дай кардесам, чанд хаш хелаш мои сентябр, октябр, ина 2 моҳ шид бародаро дар даст ма ҳамин мошин, ягон камбудиша ман надидам, ҳама тарафа маъқулай. Нашод торможения, нашод полностью ходовоиш чӣ хел мерава, осонай, мақсад сабукай, вазбинай мошин. Скорости 240 дамай кардаги мамира бародаро, ягон лишни движение намеша боше, даже рула сар мети, ҳамин я направление кати мерава. Бародаро боя бор дига хоҳиш мекунам, нависен дар комментария обязательно бадай и мо чӣ мошина бигирем бо снимат кунем. Чӣ кале ки бисёритон медонем, чӣ кале ки чанд бор ман гуфтам дар видеоам ки ман насиб кардаги боша полный рост видеообзори мошинода мегзарам, статистикаи мошин. Ина бародаро чӣ кале ки дидестен комфортност бидани мошин бисёр хубае. Барои ҳамин як хоҳиши дига мекунам, обязательно дар комментария бинависем ки баъдаи мо чӣ видео снимат кунем. Барои ҳамин обязательно бародаро дар комментария бинависем ки баъдаи мо чӣ видео снимат кунем, мақсад кадом мошина. Мумкин ки ягон ошибка дорем, ягон недостатка дорем дар ин видеомон, барои чӣ ки бародаро якум видеообзори мо мешавад дар бораи мошин, камбудӣ шиданаш мумкин аст. Барои ҳамин обязательно бинависен, дафъаи дига ягон чиша снимат накарда бошам, ман обязательно снимат мекунам. Мақсад ягон статистика дига шаёдам биромада боша, шумо бинависен ки ҳамиҷаш ҳамин хелай, дафъаи дига мо иншоалло обязательно ислоҳ мекунем. Мотор 1.6 бародаро, ман бензин 90-95 мерезам. Вақте такси кор кунам 90 мерезам. Вақте ягон кор бори худам кад бигирам 95 мерезам. Ана мотор 1.6 130 лошадиных сил гуфти гапо. Ана мултимедияш дар магнитолаш гуфти гапо, магнитофонашда Bluetooth дора, AUX, бо через USB ҳам мемонӣ, бисёр хуб ай бародаро. Так,
кондиционер, печкаш, всем очевидно гуфти урусу ҳамаш туғри. Бошем бародаро, зинда бошен, худо нигоҳбонтон, азор омад барои поддержкатон. Бо мегум ки иншоалло ман добиться накунам агар 50,000, лекин як 40 ё 30 обязательно ман добиться мекунам дар YouTube то охири сола. Хай 50,000 бой додем ҳеҷ гап не, лекин ман боварӣ дорам ки мебирем барои чи ки шумо дастгирӣ мекунем. Дидестам чӣ хеле ки дастгирӣ кардестен, чӣ хел рӯз ба рӯз подписчикҳо зиёд шудестиян, ҳамаш ба дастгирии шумо бародаро. Азор раҳмат, худо нигоҳбонтон. Обязательно шиносотон дароӣ кунен бародаро, ҳамин видеора комментария кунен, лайк монен. ва дар охир гуфтанем ки бародаро обязательно дар сайт Тоҷдором официал, сайти инстаграми май обязательно бидроем подписаться кунем, барои ки ман оҷа как минимум дар 2 ҳафта як бор 50,000 конкурс мекунам бо беғарзаю. ҳар рӯз яктаи видео мемонам, видеое ки 1 минута ягон информация, ягон маълумотҳои хуба. Тоҷдором официал, обязательно бародаро подписаться кунен, обязательно лайк монен, комментария кунен, бинависен ки баъдаи чӣ видео снимат кунем. Ягон камбудӣ боша, сразу гуфта мемонам, мо ислоҳ мекунем.